рӯз ба хайр дӯстони азиз ва ҳаводорони Барселона. Муҳаммад Гаиров шуморо дар канали Барса ТЖ шодбош мегӯяд. Умедворам ҳама хубеду бозии дишабаро тамошо кардед. Агар касе тамошо накарда бошад, ҳатман бинад ки ҷои пушаймонӣ нест. Аммо агар касе надида бошаду намедонад ки дар куҷо бинад, мо оро ба каналҳои худ дар Telegram ва Instagram даъват мекунем ки дар лубои вақту соат метавонад онро тамошо кунад. Хулас, чун гуфтиу гапо намё ки маро фаҳмидед ба фикрам. Яъне ман даъват дорам ки як сари қадам каналҳои моро дар Telegram ва Instagram хабар гиред. Акнун биёед бевосита дар бораи бозии дишаба гӯем. Ростӣ намедонам аз чӣ оғоз кунам. Аз 4 голи задаи Барселона, аз баргашти Кристенсен ва Усман Дембеле ё ин ки дебюти Ламин Ямал. Биёед ба тартиб гӯем ки шуморо ҳам гаранг накунем. Барселона дишаб дар Камп Nou дар доираи бозии даври 32-уми Ла Лига Бетисро қабул кард. Ростӣ ман боварӣ надоштам ки бозӣ барои Барса ба ин осонӣ даст диҳад, зеро бозии даври гузашта ки Барселона дар сафар аз Райо Валлекано шикаст хӯрд, нишон дод ки дар бозии дастаи Хави ҳанӯз камбудиё гуфти Игнат Петрович куча. Аммо шояд Хави ёфт ана ҳамон суханҳои лозимаро ки дастаро ба худ биёрад. Барса ба худ омад ва каму ғам не 4 голи бидуни ҷавоб ба дарвозаи Бетис зад. Хави бошад бар муқобили Бетис ҳаятиро ба майдон оварда буд ки аз ҳаяти эҳтимолии дирӯзаи мо қариб ки фарқе надошт. Ин маъноеро дорад ки мо шумо низ кам дар футбол чизеро мефаҳмем. Аммо Хави хубтар медонад ки киро ба майдон биёрад. Дӯстон, сарпарасти дастаи Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Аммо бардорон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Хулас, Марк-Андре Тер Штеген дар дарвоза, Балде, Кристенсен, Араухо ва Кунде дар хати дифоъ, Бускетс, Педри ва Де Йонг дар миёнаи майдон, Гави, Рафина ва Левандовски дар хати ҳуҷум. Бозӣ бошад бо ҳуҷумҳои Каталониё оғоз шуд ва ин азор шаҳодат медод ки Барселона пеши мухлисони худ барои бохт аз Великано узр пурсида низ ва ҳамин хел ҳам шуд. Ҳанӯз дар дақиқаи 14 Кристенсени баъди ҷароҳат ба бозӣ баргашта тавонист ҳиссои бозиро кушояд. Баъди иҷрои туби кунҷи дарвозабони Бетис тӯбро баргардонид ва мавҷи дуюми ҳуҷуми Барселонаро Рафина идома дода, тӯбро рост ба сари Кристенсен ҳаво дод ва он тарафаш гуфти бародарои рус Дела Техник. Голи зуд задаи Барса андаке Бетисро шикаст. Зиёда аз ин, то ин дам Пелегрини маҷбур шуд ки ба ҷои Луис Филиппе ки дигар бозиро идома дода натавонист, Эдгар Гонсалесро ба майдон биёрад. То дақиқаҳои 30-уми бозӣ агарчи Барселона ҳуҷум мекард, аммо чандон хавфнок набуданд. Аммо кори Бетисро Эдгар ки барои корти дуюм аз майдон ронда шуд, бозам вазнин кард. Барселона гӯё рафтани ӯро нигаҳ дошт ки баъди аз майдон рафтани ӯ 2 голи дигар зад. Левандовски голи дуюми Барселонаро зада ҳушдор дод ки ӯ ҳанӯз хоб нест ва поигаи снайпери ҷои аввалро ба Бензима ки дар ҳамин давр хетрик кард доданӣ нест. Рафина бошад аз Левандовски илҳом гирифт ки баъди ҳамагӣ 3 дақиқа туби сеюми Барселонаро ворди дарвозаи Силва кард. То охири қисми якум бошад қариб ки чизе ба вуқӯъ наомад, ғайр аз он ки Бетис ҳам як зарбаи ноаниқ сӯи дарвозаи Тер Штегене ки дар ин бозӣ қариб ки бекор буд занад. Албатта баъди 3-0 дигар маълум буд ки Барселона онро аз даст доданӣ нест ва қисмати дуюми бозӣ гуфти ӯ гапо ба як формальност табдил ёфт. Ин ҳолат имкон медод ки Хави бидуни ягом асабхарошӣ ҳаятро иваз кунад. Нахуст ӯ муаллифи голи якум Кристенсенро аз майдон гирифта Алонсоро ба бозӣ даровард. Маълум буд ки Кристенсен ҳанӯз барои 90 дақиқа омода нест. Дар ин вақт ӯ Френки Де Йонгро ҳам аз майдон гирифта Ансу Фатиро баровард. Бозӣ бо ҳуҷумҳои Барселона ҷараён мегирифт, аммо ин ҳуҷумҳо мисли қисмати якум сахт хавфнок набуданд, зеро ҳам Хави ва ҳам Пелегрини медонистанд ки тақдири ин бозӣ ҳал шудааст ва бозингарон бошанд интизори ҳуштаки довари майдон Карлос Делсеро мебошанд. Ана барои ҳамин Хави аз миёнаи майдон Педри ва аз ҳуҷум Рафинаро гирифта Кейсия ва Дембелеро баровард. Албатта баргашти бозингари фаронсавиро Камп Nou бо кафгубӣ истиқбол гирифт, аммо ин шом Усман гол назад ва маълум аст ки Хави баъди як ҷароҳати тӯлонӣ ӯро ба оҳистагӣ вориди бозӣ мекунад. Аммо қисмати дуюми бозӣ танҳо аз ивазшавии бозингарони Барса иборат набуд. Бачаҳои Бетис низ аз худ дарак доданд. Ростӣ ба маънои бадаш. Манзур ин ки онҳо ба дарвозаи худ гол заданд. Партофти омада ба ҷаримагоҳи Бетисро мебоист Левандовски дохили дарвоза мекард, аммо Родригес гуфт ки акай Роберт, ту голи худатро имрӯз задӣ ва ман мондам ва тӯбро вориди дарвозаи худ кард. Баъди
ин гол хави бозингари 15-сола Ламин Ямалро ба бозӣ оварда Гавиро истироҳат дод. Камп Nou ӯро низ бо кафкубӣ пешвоз гирифт. Дар яке аз ҳолатҳои Ямал як гузариши хуб анҷом дода тӯбро ба Усман Дембеле ҳаво дод, аммо маълум аст ки Усмон ака ҳанӯз пурра омодаи бозӣ нест. Ох, агар ин партов мегузашту Дембеле ӯро ба гол табдил медод, ана дебют мешуду, ана баргашт. Аммо на Ямин ва на Дембеле ва на дигар бозингарони Барса чизе накардан ва шояд дигар лозимам набуд, зеро акнун ғалаба дар ҷайби Барселона буду, ганди гап аз Реал боз 11 хол. Дар поёни бозӣ Левандовски имкон дошт зарбаи ҷаримавиро ба гол табдил гирад, аммо имшаб ҳамин будасту бас. Хуб, инак ин ғалаба як қадами бузурги дигар Барселонаро аниқтараш хавиро ба чемпионӣ дер интизор наздик кард. Дар пеш бозӣ бо Осасуна истодааст ки дар сурати дуруст омадани кор шояд Барселона чемпион мешавад. Аз рӯи ҳисобҳои пешакӣ Барселона мебоист баъди ин бозӣ чемпионии худро ҷашн мегирифт, аммо гуфти Русо ми предполагаем, а Бог располагает. Аммо чемпионии Барселона дигар кори вақт. Фақат каталонияро мебояд фориғбол нашаванд ки боз яке ҳама чапаву роста нашавад. Як бори дигар мухлисони Барселонаро бо ин ғолибияти комили даста муборакбод мегӯям. Барои имрӯз тамом. Моро дар Инстаграм ва Телеграм тамошо кунед ва ҳатман чизҳои лозимаро барои худ оид ба Барселона хоҳед гирифт. Дар ҳама ҳолат Барселона ва албатта зиндагиро дӯст доред. Барои таваҷҷӯҳатон як олам сипос. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед ва аз хона баромадан ҳатман чароғаки роҳро нигоҳ кунед ки ин ҳам муҳим аст. То рӯзи пеш аз бозӣ бо Осасуна, яъне 2 май, таппа тайёр бошем. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаируф. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.